Салом алейкум бардоро, хушомадед ба канали Авто Таҷикистон. Бардоро, як бародар праваша гум кардагай дар стоянка дар шаҳри Ҳисор. Бардоро праваша дар шаҳри Ҳисор дар стоянка гум кардагай. Кадоме аз шумо агар ёфтагӣ бошад ин правара, марҳамат, рақамҳои соҳиби ин правара ина дар рӯи экран. Ному фамилияву отчествояш Файзлоев Кароматулло Мирзоевич. Кадоме агар ёфтагӣ бошад ин правара, марҳамат, дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Соҳиби ҳамин правая иншоалло ки розитон мекунад. Фақат аз шумо хоҳиш мекунем ки касе ки агар ин правара ёфта бошад, дар дасти кадоме ки бошад, марҳамат ина занг бизанед. Иншоалло ки ҳам сабоб мегиред дар ин рамазон, ҳам розитон мекунад. Марҳамат, занг бизанед. Илтимос аз ҳар якдами шумо хоҳиш менем ки агар ёфта бошен, марҳамат, занг бизанед. Рақамҳои соҳиби правая дар рӯи экран. Марҳамат. Правара рӯзи 14 март, рӯзи шанбе гум кардаган дар шаҳри Ҳисор дар стоянка. Бардоро, аз ҳар якдами шумо хоҳиш менем ки лайкҳоро бизанед, видеоро поделиса кунед дар имо WhatsApp ва дигар сайтҳо, ба дӯстотон равон кунед, то ки сабобшон ба шумо бирасад. Марҳамат бардоро, рақамҳои соҳиби права дар рӯи экран. Ассалому алейкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистон. Бардоро, хушомадед ба канали мо. Дар навори имрӯза як навор фақат хундаи санъатҳои бардоро бо дархости як де бардор дар комментария нависта буданд. Хундаи санъата ба навор бигем. Мо як навор фақат хундаи санъатҳоро мондагем. Бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бунед ва дар комментария ҳатман хундаи санъата бинависед. Як навор дига фақат хундаи санъатҳоро мемонем. Чӣ навуди мошине ки шумо дар кора, номашро бинависед. Мо ҳамун навуди мошинаҳоро наворҳошам бисёртар мекунем. Ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар имо ё WhatsApp мо сурат ва маълумотро равон кунед. Мо дар наврҳоянда пешкаш харидорӣ мекунем. Бардоро дастгирӣ кунед. Аз ҳар якдами шумо хоҳиш мекунем ки видеоро поделитсия кунед дар имо WhatsApp ва дигар сайтҳо. Мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошинаи фурӯшии мо бардоро хундаи санъата мебошад ки соли бариш 2012 абиёи мотор ДВ0 сӯзи шӯриш бензин. Коробка переда 6 механикаи ва дар инҷо соҳибиш гуфтааст ки мошин вагонаи бениҳоят состоянияш хубай, ҳолаташ ҳама тарафа 100%, ходовой 100%, мотор, коробка 100%, тонировка техас мотор то 15 январи 2027 дора. Утилизатсия ҳаст. ҳама ҷои мошин нахаду 100%, фақат мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ, ягон расходу камдӣ надора. Мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 112 000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. ҳамин қатъи ҳамин дору саргардонум ҳамин дору мара девона када қатъи ҳамин клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳамин дору насамде дар бораи мардонагия калон ғаф ва дар бораи ҳамин вирус пируса мекиша ҳақатанда ҳамин чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилпа сабшина охирсанашин кадоми доруда нигоҳ мекунам. асбоб анҷомаш рулеткаш ва дар дасташ ҳам бародар бародар муштаидо матра дига тору намекунам. ва барои то дору овардам макон маҷнун меган ина барои простатит хинакӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез тез мерем беҳад доруи хуба яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инаям биохерс меган ҳоли худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти ба бибинед новобаста зани марди камтара ками куталира мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ки результати 100% оригиналаш бо боварӣ бародаро занг бизанед. мошини навбатии мо бардоро хундаи санъата мебошад ки соли бариш 2014 абиёи мотор ДВ4 сӯзи шӯриш бензин. коробка переда 6 автоматай ва дар амҷад соҳибиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. ҳама тарафа 100% мошин. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ, расамошка утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёр аст. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 120 000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бумонед ва дар комментария ҳатман
мошини мехозӣ ки тона номша бинависем, мо ҳам номи мошинҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. мошини навбатии мо бардор хундаи санъата мебошад ки соли барш 2015 абиёи мотор 1.5 сӯзиш вориш бензин. Коробка передачаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдию расход надорад. ҳолати мошин беҳтаринай. Мошин 100% утилизатсия ҳаст, ҳуҷҷат ҳамаш нахаду 100%. ҳама ҷои мошин нахаду як кор мекунад ва мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Марҳамат, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 58,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. мошини навбатии мо бардор хундаи санъата мебошад ки соли барш 2010 абиёи мотор 2.0 сӯзиш вориш бензин газ. Коробка передачаш автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Утилизатсия ҳаст, ҳуҷҷат ҳаст, газ бензин кор менавад, кондитсионер ях ҳама ҷош навай, пачкаи мошин ҳолаташ беҳтаринай бардор. Фақат соҳиби мошин гуфтааст ки беҳуда занг назананд. Савдо дар назди мошин. мошина навай вагон гирифтаган, як даст гаштагиай, ягон камдию расход надорад. ҳама ҷош мошин кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 105,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. мухлисои сечка дар комментария сечка бинависед, навори сечкаҳоро мемонем. Агар 10 нафар сечка бинависа, навори сечкаҳоро мемонем. дастгирӣ кунед бардоро, лайкҳоро бизанед. дар комментария ҳатман сечка бинависед, мо навори сечкаҳоро мемонем.